ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи Автод ТВ, шербачаҳо, аз дуру наздик тамошо кардаги инсонҳо, ҳамаи шуморо ба канали Автод ТВ як маротиба агар хуш омадад мегӯям дӯстони азиз. Дар навори имрӯза хонаҳои арзон мондагем, ба таби дилтон мешавад иншоалло. Талаботошонда ҷавобгӯ ҳастанд. Аз шаҳри Душанбе хонаҳо бисёр мондагем. инсоное ки рекламагузорӣ карден дар ҳамин канали мо дар комментария бинависонен ки Автод ТВ дар ҳақиқат мегирад хона боша хона, мошин боша мошин, замин фарқ надорад рекламагузорӣ мекунад. бародаро тамошо кунен, имрӯз реклама ҳам мондагем ба нафъи худтон мешавад. хулас якчанд аппаратҳо ҳам ҳаст, агар хоҳед заказ кунен бо нарх навои арзон доставка мекунад то хонатона. бародаро агар хона мошин дошта бошен, ҳатман ба канали мо муроҷиат кунен. дар навори оянда насиб боша реклама мекунам. фаромӯш накунед дӯсти азиз, як дуна лайка, подписатсияро зер кунен касоне ки меҳмон ҳастен. гапа дороз намекунем, хулас навори имрӯзаро тамошо кунем. марҳамат бинехтон. бародаро, мана ин евро комплект, яъни комплектация ҳамаш евро, размерош 20, 30, 60 мешавад. қолопоша бинед, ҳамаш профилкати шанердор, сета шанер дорад, сета қолаб, ҳамаш размерош 30, 20, 6 мешавад. агар шумо гӯед барои перегородка кунед, гӯед ҳамин сеташа барои перегородка карда метиҳем. баъд дар дуруни ин бочка, пеногенератор, қолаби латок, қолаби колона, компрессор, миксер ва пулизатор дар дурунаш мешавад. ҳамин то Тоҷикистон доставкаш карди $1150. чӣ хеле ки мебинед, мана ин латок инами хеле мебарояд. баъд колона инами хеле 4 кунҷа, дурунаш 20 ба 20 ва мана ин блоки ҳамин стандартни размер инами хеле буням олора. ин комплектация бошад бародаро $1000. ин қолапош простой, лекин дигар комплектош ҳамаш як. дар дуруни ин ҳамин қолаби латок, тумба, компрессор, миксер, бочка, пеногенератор ҳамаш дохил мешавад ва як сатил мана жидки пенаям падарка, ин бонус бародаро. агар форат алоҳида қопча гирам гӯед, як қопча $10,000 та блок бирора мешавад. як қопчаш $120 то Тоҷикистон доставка дорад ва метавонед хеле печкаам харид кунед, $100 будаст. хоб бародаро, навбати аппарати мо аппарати газоблок мебошад. чӣ хеле ки мебинед, мана ин хеле газоблок меброранд. барои ин чи, яъни 220 волт кати кор кунедам мешавад ва мешавад ки 380 кунедам. ин ова гарм карда метиҳад, падачи мекунад да ин мешалка мешавад, расвора тайёр мекунад. калисо дорад, калисош кати ҳай карда оварда мана ин қолапода мерезен. ҳар як қолаб 12 дона газоблок мебарорад, яъни дута қолаб бошад 24 дона газоблок мебарорад ва мана ин резка, яъни ручной резкаш мешавад. нархи ин аппаратҳо бародаро $2200 то Тоҷикистон доставка дар дурунаш мешавад. ва ин мана ин варианти гибрид, ҳам газоблок бирора мешавад, ҳам пеноблок бирора мешавад. дар дуруни ин чӣ дохил мешавад? сета қолаб, размерош ҳамаш як хел. ин ҳамин размер, ин газоблок, мана ин пеноблок. пеноблок асосан гипс кати, ин симент қум кати ва як ду чизои химикатӣ дорад. дар дуруни ин чӣ дохил мешавад? якта мана ин ова гарм карда метиҳад, баъд мана ин мишалкаш, сета қолаб, компрессор, миксер, бочка ва пеногенератор. ҳамаш як бора шумо агар ина харид кунед, сета бизнес кунед мешавад, яъни истеҳсоли газоблок, истеҳсоли пеноблок ва метавонед дар киша ай ҳамин расвори пеноблок барои лой андова кунеда мешавад. нархи ин аппаратҳо то Тоҷикистон доставкаш карда $1800 мешавад. хоб бародаро, бо як бизнеси навбатии мо истеҳсоли фасадни плиткаҳо аз пластмас, қолапои пластмас катиям ва ҳастай қолапои резини, яъне каучукати. ин вибра стол мешавад.
дар дурунаш мишалка дорад. чанд намуд вариантҳо ҳастанд, чанд намуд гуло узоро ҳастанд. бинед хеле хушрӯ буромадагӣ ва метавонед ҳамин хел фасадни плиткаҳо қафош ва пенопласт часпонда бубуроран мешавад. нархи ин аппаратҳо бародаро $1100 то Тоҷикистон доставка мекунад ва ҳастаи истеҳсоли терма панел ва гибки камин. ҳар душа як аппарат мебурорам бародаро. мана ин чӣ хел ки мебинед, ин терма панел бошад, мана ин гибки камин. ина ҳамин обученияшам ҳаст. ин ҷошба, ҳамин ҷошта $900 доставкаш бо алоҳида мешавад. мумкин яъне аппаратҳо чанд кило мебурорад ва як ҳисоб карда мумкин $1100 то доставкаш кашида мешавад. инам чанд намуд гуло узоро ҳастай. мана бинед, як бора мечаспонед, стик маълум намешавад. ин пенакати любой девор ба часпонед мешавад. девортон шкатурай семин блокай ғиштай меқапад ва чӣ хел ки мебинед, мана ин аз оҳан қолапош. муроҷиат кунед ба қуғай техно, дар хизмати шумо ҳастем. саломат бошед. Assalomu alaykum. Duym komplekt рафтост ма душанбе бор омадагӣ аппарати пеноблок муҳом омадагӣ бор каросиям бо 4 комплект 5 та комплект хаста бо бор мекунем. $1200 нархаш. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва, Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марама занг зада бортон равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, ассалому алайкум. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунед, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами акай Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стажи корӣ доранд. 3-4 нафар мераванд, кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми технико аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, акай Рустам дар ватсапшон нависен аз номи канали ютуби Савдо ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. инак ба эълони якумон мегзарем. дӯстони беҳтарини ман, аз дуру наздик тамошо кардагӣ инсонҳо. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Нуробод меган, наворшам ҳастай. хулас ба ҳазур бошед, тамошо кунед навори имрӯзара. 6 сотиқ замин, 3 комната бо нархи 250,000 сомонӣ мега. рақамошон 988 52 63 64. ида ватсап ба 931 44 3055. анаинаш бошад дастӣ. дӯстони азиз, посёлка шаҳри Сабз, срочна пул дар корай, масъалаи оби светши хуласи гап проблема неста мега. ина марҳамат хитон навора тамошо кунед. рафта хонара боз аз сари нав бо чашми сар хитон бибинен аз наздик. агар ки маъқулдон шава, марҳамат харидорӣ кунед. дӯстони азиз, 4 тарафаш маҳкамаи 6 сотиқ замин, яъне ки 3 дархона ҳаст ҳаминҷа. акамон нархи навошон ҳамин хел 250,000 мега. бо аз номи канали ман муомила карда мешавад. дӯстон, масъалаи обу светш умуман проблема нест. хулас обу свет дорад. хона 100% нест, яъне ки ремонташ 100% нестай. боварӣ дорам ки ҳамин хонаро агар бигирен бо нархи 250,000 ё ки чӣ қадаре ки мақсад соҳибаш худаш арзон кунад, ба нафъи хитон мешавад. бардоро кришаш заагияй, хона ҳамин хел састайни ҳолат хитон. ина марҳамат дидестем бардорҷонои азиз. ин ҳамин хел ҳолат ҳамин хел састайни мега. документош 100%. масъалаи документошда проблема нест. обу свет дора. наздикишда мактабам ҳаст, больницам ҳаст.
ина марҳамат шербачаҳо ва касоне ки тамошо кардасед канали моро. инам хеле агар шумо ҳам бихоҳед ман рекламагузоритон кунам, марҳамат рақамҳои мо дар аввали навор ҳастай, ба мо муроҷиат кунед. мисли ҳамин инсоно 4 тарафаш забор гирифтагӣ, хишрувак забор дорад, ҳавли ҳама қадар кистияшканест, дару зан зайге. мега аз номи канали АвтоТВ ҳатман агар зангмон бизананд, бо қатъи харидорои аниқ конкретна муомилаи хуб мекунем. мегам ҳаста инсоное ки мақсад срочно хона харан, пул ҳаст, яъне ки сум гум наша гуфта ягон техника ёки хона мегирад ба мо пули худаш. марҳамат акада занг бизанед. эълони дими имрӯзамон. эълони димон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. бародарои хуҷандӣ агар ҳамиҷа бошед шумо комментарияда нависед ки мо аз хуҷандем, тамошо кардесем навори тира канали АвтоТВ. як комнатага иш цекали несте, яъне манзил маконаш, яъне ки ҷойгир шудаи хона беҳад ҷои хубай. сарта меброри айтреза шаҳра тамошо мекунӣ бародар. як комнатага дар 4 этаж 38 метри квадратӣ дар 32 микрорайон. нархш 240,000 сомонӣ мегакамон. боз муомила дорад. вана шахтон дидестен, хишруак бад нест, яъне рақамон 990 қайсар меша 928 02 89 89. ина марҳамат ҳама шарт шароитш барои зиндагӣ кардан ҳастай. масъалаи документш проблема нест, масъалаи обу светшам проблема нестай. ба эълони сеюмон мегзарем дӯстон. эълони сеюми имрӯзамон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Турсунзода, як комнатагаи дар 7 этаж бардоро лифт кор мекунад. дар 7 этаж 46 метри квадратӣ. чӣ хеле ки шумо хонаро хитон дидестен, састаяни хонаро, яъне ки шарт шароитш барои зиндагӣ кардан ҳаст. метавонед ки бидрои зиндагӣ кунӣ. қолинчата партои бардар бо нархи 235,000 сомон мега, боз муомила дорад. рақамо 880 15 35 35 ба плюс 990 сар мешавад. сурачна фурӯшия мега 4 микрорайон, як комнатага 7 этаж 46 метри квадратӣ. и доми нав сохтагӣ, яъне дар гирд атрофаш мактаб, больница ҳамаш ҳаст. холас ба эълони чорумон мегзарем шербачаҳо. ба пушт бизанен, ба ҳазор навора тамошо кунед дӯстон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. анака хонаҳои шаҳри Душанберо мегзарем. як комнатага дар 2 этаж 25 метри квадратӣ, тарафи Зарафшон, бо нархи 179,000 сомонӣ бародор дар шаҳри Душанбе. 25 метри квадрат. нархш 500 симкам 180,000 мега. хулас рақамо 882 22 24 80 дӯстон. ҳолати хонаро хитон дидестен. ремонт дора. як комнатага бардоро дар 2 этаж 25 метри квадратӣ, рӯпарои бозорчаи Зарафшон, 1 километр боло, тарафи ҳавлиҳои 3 этажа. хона тайёрай. хулас харидори конкретни наждат дорем мега. ҷои шидаш 170 таъм мешава бардоро. ба эълони панҷумон мегзарем. ӯ хонаеро ки гуфта гузаштам, ҷои шидиш, яъне ки 170,000 мешавад. хонаи фурӯшӣ дар Ваҳдат дӯстон. бардорои ваҳдатӣ. як комнатага дар 6 этаж 31 метри квадратӣ дар 9 микрорайон. бардора хона шарт шароитш беҳтаринай. рости гап хидмна маъқул. ака гап дар бораи пулш меравад. 235,000 касе ки дошта бошад, агар зуртон бараса, бардоро занг бизане. акада масъалаи алишша мода нагуфтана, не ки агар хитон занг бизане алишам бикуна, агар бо хуб. рақамо 008 44 22 90. ҳам ватсап, ҳам дастӣ. як хонагаи 6 этажда. свежи ремонт кайгай, доми тайёр, техпаспорт дора. хулас дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. адрес бозорчаи Гулистон, Ориентир мактаби Терешкова. ба эълони 6 мегзарем. Терешкова хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. иш бардоро цокални этаж 35 метри квадратӣ,
як комнатага чӣ хеле ки хитон дидестем бародаро. айни ҳол дар шаҳри Душанбе хонаҳо беҳад қиматанд. тарафи Шоҳ Мансурда шербачо бародарои ғариб тамошо кайса бошад. агар тарафи Шоҳ Мансурда нархаш 230 000 сомонӣ боз муомила. масъалаи оби светш умуман проблема нест. хулас рақамҳои ака 880 47 67 67 ҳам ватсап дорад, ҳам дастӣ, имо телеграму ҳаста. хулас ҳамида марҳамат акамонда занг бизанен. дар наздикиш мега мактабам ҳаст. шаҳри Душанбеда ҳамаи чиз аст бародаро. хулас проблема нест. оби свет, мактаб, масҷид, мағоза, аптека проблема намешавад. термекс заги хонада ҳатто. ба ҳафтум эълонмон шербачо хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе боз тарафи гравзавод. тарафи гравзавод бародаро як комнатага ишам цокални этаж. хулас 34 метри квадратӣ. чӣ хеле ки хонаро дидестен камтарак ремонт талабам ҳаста, яъне ки ремонташ буд шидагӣ нест. нархаш 195 000 сомон мега акамон. гравзавод ба фикрам сини гипразем мешавад. худам аз шаҳри Душанбе нестам. хонаи фурӯшӣ дар поёни корвон. дар поёни корвон секонд этаж. гравзавод тарафи корвонда. марҳамат бародарои азиз, оби свет проблема нест мега. дар куҷое ки бирен масъалаи оби света аввалин дараҷа харидоро мепурсад. термекс заги ҳамаш кор мекунад. хулас инам хел ҳолат, инам хели састаяни хона. эълони ҳаштум монда мегзарем шеронияр. эълони ҳаштумон боз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. иш ду комнатага дар дуюм этаж ёк не ду комнатага дар дуюм этаж 50 метри квадратӣ. хона шарт шароиташ яъне ки 100% нест бародаро. тарафи Фирдавсӣ поёни корвон. дар комментария суроғ кардем бародаро. мақсад аз тарафҳои корвон хонамон биёв. ина дӯстони азиз шербачо баҳри шумо хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе Фирдавсӣ поёни корвон 205 000 сомонӣ мега. хона боз ремонт талаб ҳаст, яъне ки ба камиш ба 50 000 ёки 40 000 расход мекунӣ. ғайр аз ин документош 100%, яъне ки проблема намешава. масъалаи оби свет шахтон чӣ хеле ки дидестем проблема нест. рақамош 94 46 44 30. ҳатман акада занг бизанен агар ки маъқултон бошад. боз муомила кунед. эълони наҳам монда мегзарем шерони нар. хонаи фурӯшӣ боз дар шаҳри Хуҷанд. тарафи Истиқлол 3 комнатага дар 5 этаж. хулас квадрати хона калонтар. талаботи хона ба худаш ҷавобгӯ, яъне шарт шароити зиндагӣ беҳад хуб бардор. 165 000 сомониш мега. агар ки зуртон бараса бардор азиз, марҳамат занг бизанед. рақамҳо ба +999 133 30 87 07. ҳолати хонара хитон диден бардорои хуҷандӣ. агар ҳамон тарафода бошен ҳолати хона ҳамин 100% барои зиндагӣ кардан мешавад. масъалаи оби свеча гуфтам проблема нест. документҳо ҳастанд. барен хонаро аз наздик бибинен. термекс заги, стиральни машина, мақсад чоткаи хона. ба эълони даҳумон мегзарем шерони нар. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. бардорои Кӯлоби агар ҳаминҷа бошен, ин хона баҳри шумо. дар шаҳри Кӯлоб 4 комнатага, заминиш калонтар, 10 сотиқ замин. ҳолати хона ҳамин бо нархи 170 000 сомонӣ мега. хона каматон боз ремонтталаб. сабабиш мега ростига мо дар дигар тараф зиндагӣ мекунем. ин хонара савдо карданем, яъне ки маблағ дар корай. рақамҳои акамон 985 00 24 25. ҳам ватсап дорад, ҳам дастӣ. ҳатман якада занг бизанен, муомила кунен, рафта хонара боз аз наздик бибинен. масъалаи оби свет проблема нест. мактаб ҳаст. хулас занг зада муомила кунен касоне ки аз Кӯлоб хонахар ҳастен. ба эълони 11-мон мегзарем шербачо. ба фикрам ки ҳамин навори имрӯзаи мара ай тамошокунира ховтон бурдестай.
я нархе мегӯм ки хотон бипаравардоро. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Турсунзода 3 комнатага дар якум этаж. Иам яъне ки сексия бардоро. Хулас 3 комнатаи хона биқаги евро ремонт каги 67 метри квадратӣ. 4 микрорайон 13 дом бародаро. Нархаш 420 000 сомонӣ боз муомила дорад. Хонара чӣ хел ки дидестен, ҳолатша, состояниеша, хона беҳад хонаи хуб, не ки сумшам суми хуб. Рақамош 990 қайсар меша 888 90 22 27 достон. Хона дар якум этаж 4 микрорайон 13 дом. Масъалаи обу свет проблема нестай. Дар сеюм падез. Ина марҳамат шеронинар ҳамин қадар хонае ки дастрас кардем баҳри шумо мондем. Фаромӯш накунед як донаи лайка дар навори имрӯзамон. Агар ки маъқултон боша ҳамин навори имрӯза, дар комментария бинависед ки Авто ТВ ба пеш навори беҳтарин. дӯстони азиз, агар ки шумо бихоҳед хонатона ё ки мошинтона ё ки заминтона дар реклама бигзорам, ҳамин рақамҳои мо ҳай. WhatsApp, Telegram, имо ҳаст. ҳатман муроҷиат кунед, дар навори баъдӣ рекламагузоритон мекунам. Ташаккур ки то ҳамин дам ба мо будед. То наворҳои оянда паноҳтон ба Худо.